ҳарчанд шароити обу иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон барои бунёди боғ ва парвариши зироати кишоварзӣ мусоидат бошад ҳам, аммо бе гузаронидани чораҳои муҳофизатӣ ҳосили босифату дилхоҳ ба даст овардан ғайриимкон аст. аз ин рӯ мутахассисони соҳаи кишоварзӣ барои таъмин намудани ҳосили баланду босифат чораҳои мубориза бо касаливу зараррасонро дар боғу тогзор зарур медонанд. тағйирёбии иқлим аз мутахассисону олимони соҳа тақозои дар истеҳсолот васеъ ба роҳ мондани усулҳои муосири муборизаро тақозо дорад. бо ин мақсад аз ҷониби олимону мутахассисони муассисаи давлатии ҳифзи растаниҳо ва химикунонии кишоварзии вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон курсҳои омӯзишӣ ба роҳ монда шудааст. зеро ки мушоҳидаи мутахассисон нисбатан гарм омадани зимистон ва бармаҳал фаро расидани баҳор то андозае ба пайдошавии касаливу зараррасонҳо асос мегузорад. дар курсҳои омӯзишӣ бештар яке аз усулҳои ояндадори муҳофизати растаниҳо дар системаи интегратсионии муҳофизати растаниҳо усули биологии омӯзонида шуда истодааст. Салому алейкум, муҳтарам риёсат, ҳозирини гиромӣ, қаландар Фабрекин. мехоҳем ки дар ин семинар тарзи усули биологии ба зараррасонҳои кишоварзӣ бештар маълумот гирем. мақсади асосии истифодаи ин усул аз он иборат аст ки барои афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ва аз ҷиҳати экологӣ тоза барои истеҳсоли барои таъмин намудани бозорҳои дохилӣ ва дар ин васила ба роҳ мондани содироти маҳсулоти кишоварзӣ иборат мебошад. ва имрӯз тамоми кормандони муассисаи давлатии муҳофизати растаниҳо ва химикунонии кишоварзӣ ва дигар сохторҳо даъват шуданд ки дар ин семинар усулҳои навро мавриди омӯзиш қарор дода ва дар истеҳсолот ҷорӣ намоянд. яке аз усулҳои афзалиятнок дар ин система усули биологӣ ба шумор рафта имконият медиҳад ки коркарди кимиёвии мубориза бар зидди зараррасон маҳдуд карда шавад. мо бояд марҳила ба марҳила усулҳои кимиёиро бар зироати кишоварзӣ кам карда усулҳои биологиро бисёртар ба истеҳсолот ба роҳ монда шавад. усули биологӣ нисбатан ба усулҳои дигари ҳимоявии зироати кишоварзӣ аз зараррасонҳо камхарҷ буда ба муҳити зист ва саломатии инсон таъсири манфӣ намерасонад. дар маҳал татбиқ намуда барои истеҳсол намудани маҳсулотҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза ва афзун намудани ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи кишвар роли асосиро мебозад. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 24 адад озмоишгоҳҳои биологӣ фаъолият менамояд ки аз он дар вилояти Суғ 18 адад, аз ин 2 адад фабрикаи биологӣ, 4 адад дар вилояти Хатлон мавҷуд мебошад. дар ин озмоишгоҳҳо асосан парвариши ҳашаротҳои фоидаовар аз ҷумла трихограмма ва тилочашмак ба роҳ мондаанд.